комиссияи марказии интихоботи тоҷикистон эълон кард ки дар райпурсии рӯзи 6 ноябр бо беш аз 83% овозҳо эмомалӣ раҳмон барандаи интихобот шинохта шудааст. ба пуштибонии вай беш аз 3 миллион нафар овоз доданд. дар асоси талаботи қисми 2 моддаи 66 конститутсия сарқонуни ҷумҳурии тоҷикистон ва қисми 3 моддаи 34 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи интихоботи президенти ҷумҳурии тоҷикистон комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ қарор қабул кард ки муҳтарам эмомалӣ раҳмон президенти ҷумҳурии тоҷикистон интихобшуда эълон кард. қарор аст дар иҷлосияи ғайринавбатии маҷлиси миллӣ рӯзи 11 ноябр маросими савгандёткунии президент баргузор шавад. эмомалӣ раҳмонро бо пирӯзияш аввал шуда президентони Беларус ва Қазоқистон Александр Лукашенко ва Нурсултон Назарбоев табрик кард. ҳайати нозирони созмони амнияту ҳамкории Аврупо дар арзёбиаш аз интихоботи президентии Тоҷикистон гуфт ки райдиҳӣ дар фазои осоишта аммо бидуни интихоби ҳақиқӣ ва чандандешӣ баргузор шуд. татбиқи усули интихоби озод душвор аст, вале ба хотири интихоби воқеан озод иҷрои он муҳим мебошад. дар ҳоле ки интихобот бо назму субот доир шуд, дар он интихоби воқеӣ вуҷуд надошт. мақомдорӣ тақозо мекунад ки уҳдадориҳо дар назди созмони амният ва ҳамкории Аврупо иҷро шаванд, на ин ки пайти муносиб ба нафъи худ истифода шавад. тавре мо шоҳиди он будем. вале нозирони кишварҳои муштаракулманофеъ интихоботи Тоҷикистонро мутобиқ ба қонунгузории ин кишвар арзёбӣ карданд. парлумони Тоҷикистон қонуни нави мубориза алайҳи гурӯҳҳои муташаккили ҷиноиро тасвиб кард. муаллифон мегӯянд, яке аз бахшҳои муҳими ин қонун роҳ надодани аъзои гурӯҳҳои созмонёфтаи ҷиноӣ ба ниҳодҳои давлатӣ мебошад. мақомот аз фаъолияти гурӯҳҳои муташаккили мафиёие нигаронӣ мекунанд ки ба қочоқи маводи мухаддир ва ҷиноятҳои назири терроризм даст мезананд. дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ дар қаламрави Тоҷикистон аз боздошти 27 узви гурӯҳҳои ифротгаро ва террористӣ хабар доданд. 7 ноябр кормандони театр дар Тоҷикистон рӯзи касбии худро ҷашн гирифтанд. субҳи рӯзи панҷшанбе бахше аз намояндагони фарҳангу ҳунар ба зиёрати оромгоҳи бузургони театри миллии тоҷик дар мавзеи Лучоб рафтанд. дар пои муҷассамаҳои Садриддин Айнӣ ва Абулқосим Лоҳутӣ дар шаҳри Душанбе гулгузорӣ карданд. таҷлили расмии рӯзи театри тоҷик бо намоишномае дар театри ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов оғоз шуд. аввалин театри касбии тоҷик дар соли 1929 таъсис ёфта, соли 1997 7 ноябр чун рӯзи театри миллии тоҷик унвон шудааст. тамоми аҳли ҳунарро бо иди касбиашон табрик карда даъват мекунем гузориши муфассалро аз ин маросим дар сайти интернетии радиои Озодӣ дунбол кунед. инчунин хабарҳои бештар дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳамзаминаи телефони ҳамроҳи шумо.